Ба барномаи таҳлиливу хабарии Радиои Озодӣ аз рӯзи 22 феврал хуш омадед. Салом, ман Мумин Аҳмадӣ ҳастам, ки аз шаҳри Прагаи Ҷумҳурии Чех бо ҳамкоронам дар Тоҷикистон шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Гузоришҳое, ки имрӯз дар барнома дорем. Як пажӯҳишгоҳи швейтсарӣ гуфтааст, ки мақомоти Тоҷикистон бо Толибон ва гурӯҳи Ансоруллоҳ дар Афғонистон музокира мекунад. Дидбони ҳуқуқи башар Human Rights Watch Тоҷикистонро дар феҳрасти кишварҳое ҷой дод, ки мухолифону фаъолонро дар хориҷ аз кишвар таъқиб мекунад. Таъқиб барои гуфтани ҳақиқат. Ҳукумати Русия Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодиро ба рӯйхати созмонҳои номатлуб шомил кард. Ин фақат як намунаи дигар аз он аст, ки чӣ гуна давлати Русия гузоришҳои воқеиро ба унвони як таҳдиди асосӣ мебинад. Як пажӯҳишгоҳи швейтсарӣ ба нақл аз чанд манбаъ мегӯяд, байни ҳукумати Тоҷикистон ва Толибон гуфтушуниди махфӣ идома дорад. Пажӯҳишгоҳи швейтсарии умури ҷаҳонӣ рӯзи 21 феврал навишт, Толибон бо дархости мақомоти Тоҷикистон миёнарави гуфтушуниди онҳо бо ҷамоати Ансоруллоҳ шуданд. Ансоруллоҳ, ки асосан аз ҳисоби ҷангҷӯёни тоҷик таркиб ёфтааст, дар хоки Афғонистон фаъол аст. Ҳамкори мо Каюмарс Ато ин мавзӯъро таҳқиқ кард ва дар студия бо мост. Каюмарс, ин мулоқот кай ва дар куҷо сурат гирифтааст? Салом, Абдумумин. Тибқи ин гузориш, ки мо дидем, музокироти аввал байни намояндагони Тоҷикистон ва ҳокимони нави Афғонистон рӯзи 8 ноябри соли 2023 сурат гирифтааст. Ба нақли манбаъҳои пажӯҳишгоҳи швейтсарии умури ҷаҳонӣ, он рӯз як ҳайати Толибон таҳти сарварии Раҳматулло Наҷиб, муовини дуввуми полиси махфии толибҳо, вориди Тоҷикистон шуда буд, дар як макони номаълум суҳбат карданд. Ҳайати Тоҷикистон дар ин гуфтугӯ аз мақомоти Толибон дархост кардааст, ки аъзои гурӯҳи Ансоруллоҳро ба онҳо бидиҳанд, аммо дар поён ду ҷониб ба созиш расиданд, ки Толибон гуфтушуниди мақомоти Тоҷикистонро бо сарони ҷамоати Ансоруллоҳ созмон диҳанд. Ҳатто рӯйхати аъзои Ансоруллоҳ ва макони дақиқи зисти онҳоро дар Афғонистон доданд. Толибон онро ғайри қобили иҷро донист, нақл кардааст як узви огоҳи Толибон ба пажӯҳишгоҳи швейтсарӣ. Як манбаи Радиои Озодӣ дар ниҳодҳои Тоҷикистон дар умури мубориза бо терроризм ҳанӯз 8 январи имсол эҳтимоли ҷараён ёфтани чунин гуфтушунидро миёни мақомоти Тоҷикистону Толибон дар суҳбат бо мо тасдиқ карда буд. Ӯ гуфта буд, ки ҳарчанд Ансоруллоҳро як нерӯи калону таҳдиди бузург ба амнияти кишвар намедонанд, барои бартараф кардани он бо Толибон гуфтугӯ доранд. Ва ин ҳамсӯҳбати мо гуфта буд, ки ин кор ба хотири амнияти кишвар сурат мегирад. Ҷамоати Ансоруллоҳ як созмони ифротист, ки аз 200 то 300 нафар ҷангҷӯ дорад, ба гуфтаи мақомоти Тоҷикистон, ва аксаран зодагони Тоҷикистон ҳастанд ва ё кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ. Толибон баъд аз гирифтани ҳукумат дар Афғонистон назорати бахши аз сарҳадро ба ихтиёри ин гурӯҳ дода буданд. Каюмарс, дар ин мулоқотҳо, ки шумо матлабро хондед, доир ба кадом мавзӯъ суҳбат шудааст? Яъне даст кашидан аз таҳдид ба Тоҷикистон ё чизи дигар? Аввал гӯем, ки мулоқоти аввали Толибон бо аъзои Ансоруллоҳ, ба навиштаи пажӯҳишгоҳи швейтсарӣ, дар моҳи декабри соли 2023 ва мулоқоти дуввуми онҳо дар моҳи январи соли 2024 сурат гирифтааст. Дар ин нишастҳо, ба гуфтаи манбаъҳои пажӯҳишгоҳи швейтсарӣ, аъзои Ансоруллоҳ пешниҳоди оштиро бо ҳукумати Тоҷикистон комилан рад карданд. Ва дертар, баъд аз мулоқотҳои дуввуму севум, пас аз талошҳои чанд соати Толибон, аъзои Ансоруллоҳ дар ниҳоят маҷбур шуданд, ки мавқеи худро то андозае нарм кунанд. Онҳо эълом доштанд, ки бо ҳукумати Тоҷикистон музокира хоҳанд кард, аммо танҳо пас аз иҷрои чанд шарт. Ба гузориши пажӯҳишгоҳи швейтсарӣ, эълони ҳукумати исломӣ, хуруҷи сарбозони Русия аз хоки Тоҷикистон, раҳоии аъзои зиндонии Ансоруллоҳ ва ҳам ташкили мадрасаҳои динӣ аз ҷумлаи шартҳои Ансоруллоҳ будааст. Дар пайи музокироти, ба гуфтаи манбаи ҳамин пажӯҳишгоҳ, бисёр ҳам сахт, Ансоруллоҳ дар ниҳоят розӣ шудааст, ки ба музокирот бо Тоҷикистон танҳо як шарт пешниҳод кунад ва он ҳам хуруҷи низомиёни Русия аз хоки Тоҷикистон аст. Дар ҳамин ҳол як дипломат аз минтақа дар суҳбат бо пажӯҳишгоҳ талошҳои Толибонро барои мусоидат ба музокирот хуруҷи тамоми сарбозони Русияро хостааст, вале худи ӯ гуфтааст, ки иҷрои ин талаб ғайриимкон аст. Ҳукумати Тоҷикистон, ҳамон тавр ки медонед, Абдумумин, аз мунтақидони Толибон аст. Ин гурӯҳ ҳанӯз дар Листи созмонҳои мамнӯъ ва ифротгаро дар Тоҷикистон қарор дорад. Бинои сафорати Афғонистон дар Душанбе низ дар ихтиёри намояндаҳои ҳукумати пешини Афғонистон аст. Бо ин вуҷуд доду гирифти мол ва фурӯши барқ байни Тоҷикистон ва Афғонистон ҳамчунон идома дорад. Чанде пеш бозори сарҳадӣ ҳам боз шуд. Намояндагони консулгарии Афғонистон дар Хоруғ эълон карданд, ки зери итоати Толибон ҳастанд, агарчи чанд рӯз пештар вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон ҳамин нуктаро рад кард. Ташаккур. Бо тафсил дар ин бора дар вебсайти Радиои Озодӣ бихонед. Як созмони мӯътабар ҳукумати Тоҷикистонро барои таъқибу саркӯби мухолифон дар хориҷа ва аъзои оилаи онҳо танқид кардааст. Дидбони ҳуқуқи башар Human Rights Watch рӯзи 22 феврал ба ин далел дар гузориши Тоҷикистон ва чанд кишвари дигарро санҷида зиёда аз 100 мавриди саркӯби фаромарзиро ҷамъ овард. Даҳҳо маврид ба Тоҷикистон рост меояд. Ҳамкорам Хиромон Бақозода аз Синат Султоналиева, муҳаққиқи масоили Осиёи Марказӣ дар созмони Human Rights Watch пурсид, ки боздошту фишори фаъолону мухолифонро берун аз ҳудуди Тоҷикистон чӣ гуна шарҳ медиҳад? Это называется транснациональными репрессиями. Инро саркӯбҳои фаромиллӣ меноманд ва куштор, ихроҷи ғайриқонунӣ, одамрабоӣ, ғайб задани маҷбурӣ, ҷазои гурӯҳии хешовандон, сӯистифода аз хадамоти консулӣ ва ба истилоҳ репрессияи рақамии фаромиллӣ ва сӯистифода аз хадамоти Интерпол ба ин мафҳум дохил мешаванд. Саркӯбҳои фаромиллӣ метавонад ба шакле бошад, ки хешовандони шахс, ки дар хона мондаанд, ҳадафи ҷазои гурӯҳӣ қарор мегиранд. Ин гуна мисолро мо дар намунаи оилаи як фаъоли тоҷик дидем, ки оилаи ӯву ҳатто духтарчаи 10-солаашро боздошту бозпурсӣ ва таҳдид карданд. Як намунааш, масалан, ин буд, ки моҳи октябри соли 2023 дар Тоҷикистон қариб 50 узви оилаҳои мухолифоне, ки дар хориҷа ҳастанд, барои ширкати онҳо дар намоиши эътирозии зидди сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Олмон боздошту бозпурсӣ шуданд. Онҳоро таҳдиду таҳқир карданд ва муносибати бисёр баде раво диданд. Ин фаъолон баъдан ошкоро аз ҳукумати Тоҷикистон талаб карданд, ки даст аз наздикони онҳо бардоранд. Дар идомаи гузориш бо ёдоварӣ аз куштори раҳбари собиқи гурӯҳи 24 Умаралӣ Қувватов дар моҳи марти соли 2015 дар Туркия, созмони Human Rights бар рабудан ва қатли мухолифони ҳукумат дар хориҷи Тоҷикистон ишора кардааст. Кушторро ҳам дидем. 5 марти соли 2015 муассиси гурӯҳи 24, як созмони мухолиф, Умаралӣ Қувватов дар Истанбули Туркия кушта шуд. Истирдод ҳам ба таъқибҳои фаромиллӣ дохил мешавад. Масалан, Низомиддин Насриддинов, як узви гурӯҳи 24 аз Беларус, моҳи июли соли 2023 истирдод шуд. Одамрабоӣ ва истирдод ба Тоҷикистон як шакли дигари ин падида аст. Марти соли 2021 дар Москав Иззат Амон, як ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик, давоми 2 рӯз нопадид шуд ва танҳо баъд аз ин дар Душанбе Вазорати корҳои дохила гуфт, ки ӯ дар боздошт аст. Ин тактикаҳо аксар вақт ба поймолкунии минбаъдаи ҳуқуқи инсон аз қабили шиканҷа ва бадрафторӣ мусоидат мекунанд. Намунаи дигар қазияи Амриддин Аловатшоев, шаҳрванди Тоҷикистон аст, ки дар Русия зиндагӣ мекард ва тавре гуфтанд, дар ташкили эътироз дар моҳи ноябри соли 2021 дар назди сафорати Тоҷикистон зидди амалкардҳои мақомот дар Бадахшон иштирок кардааст. Моҳи январи соли 2022 Аловатшоев рабуда шуд ва бо кӯмаки мақомоти Русия бо зур ба Тоҷикистон баргардонида шуд. Ҳадафи гузориши мо ин аст, ки ҳукуматҳо даст аз ин гуна корҳо, яъне таъқибҳои фаромиллӣ, бардоранд ва аз ҷомеаи ҷаҳонӣ ва Созмони Милали Муттаҳид даъват кунем, ки мафҳуми таъқибҳои фаромиллӣ ҳам чун як навъ поймолкунии ҳуқуқи инсон эътироф шавад ва барои муқобила бо он тадбирҳои корсоз андешида шавад. Бинандагони арҷманд, ин буд хулосаи гузориши созмони ҳомии ҳуқуқи башар Human Rights Watch, ки ба таъқиби фаромиллии мухолифини тоҷик бахшида шудааст. Гузориши шабеҳи он як рӯз пеш аз тарафи созмони Хонаи Озодӣ ҳам пахш шудааст. Шакли муфассали ин гузоришҳоро дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ метавон пайдо кард. Бинандагони арҷманд, ҳафтаи гузашта дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ филми мустанади хатҳои гумшуда нашр шуд. Ҳоло биёед як порчаи филмро бинем. Соли 65 таваллуд шудагӣ ман. Ман калони акаҳо, бародаро, хай. Падарам мо, бобогам мо Лолак. Як вақте чорводор ҳам миллати мо дар кор буд. Пеш чорводорҳоя ҳама мол, гӯсфандпояҳоя аз Қирғизистон гирон меомаданд инҷо. Ҳам колхозҳои ташкил кардагинда. Мисол менем чӯпон колхозанда 7000 8000 моли майда бузу гӯсфанд бошад агар ҳамаш қирғиз миллат буд чӯпоно. Гирон омдагӣ додам не баъди ҷанг. Баъди дуюм ҷаҳон ҷанги бузурги ватанӣ сони омда чорводор шудагӣ фермада. Основной кузов канда азыр, а неме? Кузов. Кузов. Клиентон сосмух, клиент назми? Клиентон назми. Корнас соус. Имрӯз дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ нусхаи ин филми мустанад бо забони русӣ бо номи «Без линии деления» нашр шуд. Шуморо ба тамошои он даъват мекунем. Дар рӯзҳое ки Радиои Озодӣ дар бораи марги Алексей Навалний, раҳбари маъруфи мухолифин дар Русия гузориш таҳия мекард, ҳукумати ин кишвар Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодиро дар рӯйхати созмонҳои номатлуб дар ин кишвар ҷой дод. Ин мақоми ҳуқуқӣ ба онҳое ки бо ин расона ҳамкорӣ мекунанд ва дар гузоришҳояш назар медиҳанд муҷозот пешбинӣ кардааст. Раиси Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ мегӯяд, ин расонаи мустақил ба фишор сархам нахоҳад кард. Тафсилот дар гузориши Тоҳири Сафар. Мақомоти Русия Радиои Озодиро ба феҳрасти созмонҳои номатлуб шомил карданд. Яъне ҳар кас ки бо ин созмон кор мекунад, мумкин аст дар Русия ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шавад. Қонун ба ҳама иртибот дорад. Журналист, сармоягузор ва ҳар касе ки ба журналист хабаре медиҳад. Ин фақат як намунаи дигар аз он аст ки чӣ гуна давлати Русия гузоришҳои воқеиро ба унвони як таҳдиди асосӣ мебинад ва ин воқеан нигаронкунанда аст. Дар рӯзҳои ахир мо шоҳиди миллионҳо нафар ва теъдоди бесобиқаи мухотибони русзабон шудем ки ба созмони хабарии мо, ба тамоми пойгоҳҳои Радиои Озодӣ, ба вебсайтҳои мо меоянд то дар бораи марги Алексей Навалний хабар бигиранд. Онҳо барои ҷустуҷӯи ҳақиқат назди мо меоянд ва мо аз ин маъмурияти бисёр муҳими худ даст нахоҳем кашид. Дар Русия созмонҳоеро номатлуб меноманд ки аз хориҷ пул мегиранд. Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ як ниҳоди ғайритиҷоратист ки аз Конгресси Амрико сармоягузорӣ мешавад. Ҳуқуқдон Максим Аленичев мегӯяд, акнун дар Русия метавонанд як нафарро барои лайк мондану паҳн кардани матлабҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷазо бидиҳанд. Дар Русия бастаи қонунҳо вуҷуд дорад ки ба мақомоти интизомӣ ҳақ медиҳанд бе гирифтани ягон иҷозаи корбар ба муҳтавои саҳифаи онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар фазои интернети русӣ дастрасӣ пайдо кунанд. Аз ин рӯ шабакаҳое ба мисли ВКонтакте, Mail.ru, Одноклассники ва ғайра амн нестанд. Мақомоти Русия бе иҷозаи корбар метавонанд ки ба матолиби онҳо дастрасӣ пайдо кунанд, акс гиранд ва сипас барои нашри матолиби созмонҳои номатлуб ба зидди онҳо парвандаи маъмурӣ боз кунанд. Ба қавли Аленичев, қонун ба мухотабони берун аз Русия асар намекунад. Пулиси Душанбе як хонуми 22-соларо бо гумони даст доштан дар фиреби беш аз 200 нафар ки қасди тавофи хонаи Каъбаро доштанд боздошт намудааст. Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар Душанбе хабар дод ки ин зан сокини шаҳри Ваҳдат ба хоҳишмандони зиёрат аз Арабистони Саудӣ ваъда кардааст ки онҳоро бо нархи арзон барои тавофи хонаи Каъба мефиристад. Бар асоси ин гузориш ӯ гӯё аз 200 нафар ба маблағи аз 500 то 700 доллари амрикоӣ пул гирифтааст. Назари боздоштшуда ва наздиконаш ба иттиҳоми эълон кардаи мақомот ҳанӯз дастрас нашудааст. Ҳамкорони мо пайи ҷустуҷӯ ва нашри хабарҳои нав ҳастанд ки шумо ҳар вақти мувофиқ дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, шабакаи Иксу, Телеграм ва Тиктоку Ютуб онҳоро метавонед пайдо кунед. Барнома ба поён расид. Худо нигаҳдор.